ҳунармандони вилояти суғд солҳои 2019-2021-ро солҳои бобарор ва муваффақиятҳо медонанд, зеро маҳз дар ҳамин давра аксари занону духтарони деҳот ва шаҳр ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ҷалб шуданд ва бештарашон бо кушодашавии сеху коргоҳҳои хурду миёна соҳиби ҷойҳои корӣ гардиданд. онҳо аз он меболанд ки ба ин васила ба беҳбудии рӯзгору зиндагии хонаводаашон саҳми бештар мегиранд ва бо ривоҷи ҳунари хеш обрӯманду муваффақ гаштанд. бо дастгирии азозгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурӣ таи 4 сол аст ки оидаи ҳунару ҳунармандӣ бениҳоят диққат дода истодаам ва инро ҳунармандон ҳамарӯза ҳис мекунанд, чунки аз тарафи давлат ба ҳунармандон грантҳои президентӣ, грантҳои раиси вилоят, грантҳои раисони шаҳру ноҳияҳо ҷудо карда мешавад ки дар 4 соли охир ҳаҷми маблағҳое ки барои грант ҷудо карда шудаанд 2 баробар афзудааст ва миқдори онҳое ки ҳунармандоне ки ин грантҳоро соҳиб мешаванд аз 15-30 нафар ба 60 нафар ва грантҳои президентиро низ аз вилояти суғд бештар аз 10-15 нафар гирифта истодаанд ки ҳамасола ки ин ҳам як намунаи он аст ки давлат ҳамарӯза оиди ҳунару ҳунармандӣ диққати зиёд дода истодааст. бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат шароити мусоиди касбу ҳунаромӯзӣ фароҳам оварда шудааст. ҳамин аст ки то рафт шумораи ҳунармандони боистеъдоду бомаҳорат ва касбомӯз меафзояд. ҳунармандон дар ҷодаи эҳёву идома бахшидани анъанаҳои миллӣ дар натиҷаи сайқали ҳунари хеш нозукбинона шаклу тарҳи наву ба замони муосир мувофиқ ва писанди мардумро роҳандозӣ ва амалӣ намуда истодаанд. ман гуфта метавонам ки цехҳои хурди маҳсулотҳои дӯзандагӣ ниҳоят зиёд шуданд ки ин аз он далолат медиҳад ки занони бешуғл ба фаъолият ҷалб карда шуданд, ба шуғл ҷалб карда шуданд. он маҳсулотҳое ки онҳо истеҳсол менамоянд аз маҳсулотҳои туркӣ ё ин ки дигар мамлакатҳои пешрафтаи аврупо монанди монданӣ надорад. ҳам аз ҷиҳати сифат, аз ҷиҳати ба модди замонавӣ наздик буданаш ё ин ки талаботи имрӯзии миҷозонро хеле қонеъ мегардонад ва ин ҳам боиси ифтихор ва як дастоварди ҳунармандони вилоят мебошад. дар баробари касби расомиро аз худ кардан, касбомӯзро бе донистани таъриху фанҳои дақиқ кандакори моҳир шудан ғайриимкон аст. ҷавонон бояд дар ин самт саводи кофӣ дошта бошанд, он гаҳ бемушкилӣ ҷавҳари асосии ин ҳунари сермаҳсулро аз худ мекунанд, мегӯяд устои кандакор Акбарҷон Мираҳмадов. ин устои кандакор давоми солҳо аллакай чанд ҷавони соҳибзавқро соҳиби теғи кандакорӣ намудааст. ҳамин ҳозир ташкил кардем, ҳозир 3 нафар бачаҳо тамом кардан, хатм кардан ва ҳозир кор мекунанд. Кандакор усоқ кандакор шуда рафтанд. ҳамин сол бо 4 нафар талабаҳои нав гирифтем. имсол як хатмкунанда дорем. ҳамин эскизи ки қафои манба коғаз ба сабт шудагӣ, ҳамин кори ҳунармандӣ, ҳамин вай хаткунандаи ҳамин донишкада тамом карда, ҳозир вай институт ба дохил шуд, ҳозир 2-ум курс мехонад. давом дода кори ҳайкалтарошӣ бо чӯб, ҳозир хат карда ҳамуҷо омӯзиш кунад. гуфта метавонам ки имрӯз дар вилоят зиёда аз 20 000 нафар ҳунармандон фаъолият мебаранд ва зиёда аз 282
عدد مرکزهای تعلیمی استحصالی که برای با شغل جلب نمودن و کسب آموزی نفران بیشغل فعالیتشان روانه کرده شده است. همه روزه برای هنرآموزی فعالیت میبرند و گفته میتوانم که در سالهای آخر هنرهای چرمگری، پایافزال دوزی، کلالگری، کندالنگاری، رسامی، نقاشی نهایت نه تنها احیا گردیدن بلکه رشد نمودند که اگر که ما سالهای پیش بعضی محصولات ها رو وارد میکرده باشیم، امروز ما گفته میتوانیم با باره کامل که محصولات های وطنی بازارهای خودمان رو تامین کرده ایستادند. به نظر نامبرده سالهای رشد سیاحی و هنرهای مردمی در دل جوانان نسبت این هنر قدیمه باز هم هوسمندی زیاد جمع کرده است و هر یکی آنها میخواهند بهترین آفریده های خود را به نمایش و پیشکش سیاحان و مهمانان نمایند. آزمونا ما همین ویلایتی میشد، شهری میشد. ما همین قریبی 4 ماه پیش دوشنبه ویستافکی وای شد، همینجا رفته اشتراک کرده. به وای مونه همه جا کار پیشنهاد کرده میتونستیم. برای وای هنرمند همه طرف آزادی شد ده. همین خیلی محصولات ما میفروختیم، بی‌ملال میفروشیم. آزادانه کاراش بوده، همه جا وای پیشنهاد کردن میتون. اکنون هنر این ما اولاده، پدرم استاد بودن، بابا استاد بودن. پدرم همین چایخانه که شهری بالدر امریکا بود، همین این 25 سال پیش رفته اینجا ساخته، اونجا منتج کردن. این برادر شهر با دوشنبه، شهری بالدر برادر شهر دوشنبه کردی. همجا همین 3 سال پیش از نوسازی و او فریاد کردن رفته. جانم خطی برادرم نقاش. ما اویله هنرمندو، ما 8 دادار همه هنرمند. پدرم هنرمند نه. با یک چایخانه نیویورک بود ساختگی، حالی فقط منتجش ماندگی. جوانان نه تنها در این استخوانه همزمان وابسته به هنر انتخاب نموده، در خانه نیز میتوانند دکانهای خرد تأسیس دهند و بهر پیشبرد زندگیشان فعالیت نمایند. هدف این استادان نیز همین است که نورسان و جوانان صاحبکش شوند و راه درست زندگی را پیشه کنند. کندکاری اکن تو همین دل نکند و آموختنش قهین. همه وای هنربت تو آدم دل نکند و آموختن قهین. همین عشق که فرامد یاد میگیرن. امروز گفته میتونم که цех‌های زیادی که پایافزال استحصال کرده ایستادند، آنها به صادرات نگرانده شدند و در اسفره цехی که محصولات پایافزالی از چرم طبیعی استحصال میکند، همه روزه به روسیه محصولات خود را صادرات مینماید. دیرکتور کارخانه اسفره سمند سال 2020 باز این کارخانه فعالیت به شروع کرد. استحصال ما اساساً پایافزال بچگانه و کلانسالو. تا حاضر من استحصالات نظر به سال گذشته آنچه پیشرفته ایستاده است. محصولاتی که کارخانه استحصال میکند به فدراسیون روسیه صادرات کرده میشد. حالا در وظیفه های کارخانه در آینده تامین کردن پایافزال برای مکتب بچه ها
бо дастгирии мана ҳукумати вилоят, бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ корхона ҳозир бисёр нақшҳои васеъ дар соли 2022 дар назди худ гузоштааст. дар шаҳри хуҷанд низ якчанд корхонаҳои хурди пойафзолбарорӣ фаъолият мекунанд ки онҳо низ барои қонеъ намудани талаботи мардуми маҳал фаъолият мебаранд ва имрӯзҳо тасмим гирифта шудааст ки то ин ки мактаббачагоне ки дар мактабҳо мехонанд имрӯз бо ҳамун пойафзоли ватанӣ таъмин карда шаванд. Ин ҳам як дастовард ё ин ки як иқдоме аст ки фарзандони мо имрӯз бо пойафзоле ки бо чарми табиӣ дӯхта шудаасту ба саломатии онҳо фоидаовар аст таъмин карда мешаванд. агарчанде гулнорахон қодир ва қаблан бекор буду барои пешбурди рӯзгор шояд мушкилӣ мекашид, баъд аз бо омӯзиши ҳунар дар фурсати кӯтоҳ тавонистааст ба зиндагиаш беҳбудӣ бахшад. маҳз мураббофӣ боис ба ҷойи кор таъмин гаштани ӯ ва ба ин васила миёни мардум маҳбубият пайдо карданаш гаштааст. ман гирандаи гранти раиси шаҳри хуҷанд мебошам дар соли 2018. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карда шуд. аз ин лиҳоз мо ҳунармандон имконият пайдо кардем ки ҳамаи ҳунарҳои худро аз нав эҳё намуда ба тамоми гӯшу канори мамлакат муаррифӣ намоем. тоҷикистони азизи худро бо ҳунарҳои мардумии худамон ба хориҷиён намоиш диҳем. мо ҳунармандон ба мақсад гузоштем ки насли навраси ояндаро ба ин ҳунари миллӣ дар рӯҳияи ватанпарастӣ, меҳнатдӯстӣ, зебоипарастӣ тарбия намоем. ман ба духтаракон тавсия медодам ки баъд аз мактаб ваҳо ба маҳфилҳои махсус рафта ҳамин ҳунарҳои на балки мӯҳрабофиро ба кешбофӣ, сӯзанидӯзӣ, зардӯзӣ рафта ҳамин ҳунарҳоро ёд гиранд. имрӯз ӯ мардуми маҳалро бо муҳраҳои зебои ороишӣ ва дигар маҳсулот таъмин мекунад. маҳсули дастранҷии ин ҳунармандро бештар наврасон харидорӣ мекунанд. ҳамошон ҳамина ба мо фармоиш медиҳанд. мо ба либосашон нигоҳ карда, ҳамина нусқи либосашон дида, мо ҳамиҳоро ҳамаша када месим ба мизоҷон. мо ҳамин якташа баъзе 3 рӯз, баъзе 4 рӯз ба итмом мерасонем. ҷаноби олӣ беҳуда рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон накарданд, чунки сайёҳӣ ин як занҷире аст ки бо ҳунармандӣ зич алоқаманд аст. ин ду чиз аз якдигар ҷудо ношаванда аст, чунки ман фикр мекунам ки ҳар як сайёҳе ки ба ватани мо меояд мехоҳад ки як гӯшаи ватани моро ҳамроҳи худ барад ва ба наздикони худ муаррифӣ намояд ки Тоҷикистон чи асту ва бо чӣ хел тасаввуротҳо вай рафт аз мамлакати мо. бинобар ҳамин ҳам вай кӯшиш мекунад ки як савғое барои наздикони худ гирад, як савғое ки маҳз дар ҳамин маҳал истеҳсол шудааст, маҳз хоси ҳамин маҳал аст. фикр мекунам ки ҳунармандӣ ҳам ҳамчун забону фарҳанг ин як эҳёгар, як муаррифгари давлату давлатдории мо аст. бинобар ҳамин ҳам ман бениҳоят хурсанд ҳастам ки имрӯз ҳунари ҳунармандон ниҳоят баланд қадрдонӣ карда шуда истодааст ва ҳунармандон худро ниҳоят озод ҳис мекунанд, чунки ин ҳам меваи истиқлолият аст. маҳз бо ҳамин истиқлолият ҳунармандон ба ҳамин комёбиҳо ноил гардиданд.
дар муҳраҳои тайёрнамудааш бештар ранги сабз ва сурху сафед истифода шудааст. ҳар як ранги ин муҳраҳои зебо рамзи самимият, покизагӣ, хушбахтӣ ва дар онҳо ҳамбастагии инсон бо табиат маънидод мегардад. кулолгарӣ низ нахуст ҳамчун ҳунар роиҷ буд. баъдан дар натиҷаи таҳаввулот ба санъати алоҳида табдил ёфт. тибқи маълумоти санъатҳои тарихӣ ҳанӯз дар давраи неолит одамони қадим ба истеҳсоли маҳсулоти сафолӣ шурӯъ карда буданд. он замон зарфҳои сафолӣ бидуни нақшу нигор ва обу ранг сохта мешуданд. баъдан ин ҳунар ривоҷу равнақи бештар пайдо кард. дар қарни 6 то милод истеҳсоли зарфҳои мунаққаш роиҷ ва маълуму машҳур гардиданд. дар вилояти Суғд ҷиҳати пешбурди ин ҳунар тадбирҳои иловагӣ амалӣ мегардад. солҳои охир баъди он ки мо сарҳадамо кушода шуду бо Ӯзбекистон рафта омадамо беҳтар гардид, ин ҳам бо иқдоми ҷаноби олӣ ман бениҳоят хурсандам, бениҳоят сипосгузорам, бениҳоят чӣ мегӯям шукргузорӣ мекунам ки ҳамин рӯйсоби худованд моро расон. вақте ки сарҳадо кушода шуданд, рафта омади мо бемалол гардид, мо барои касб омӯзӣ масалан адрасбофҳои як гурӯҳ фирстондем ки барои рафта тарзи бофтан, тарзи тайёр намудан, тарзи истеҳсоли ҳамин матоъҳои адрасӣ омӯхта биёранд. солҳои охир мо ба марказҳои таълимии истеҳсолии адрасбофӣ ниҳоят зиёд шудааст. духтарои мо адрасҳои гуногун истеҳсол мекунанд. барои таҷриба омӯзӣ фиристода будем. ҳозир бошад аз мамлакати ҳамсоӣ ба мо дӯст Ӯзбекистон аз Риштон ҳунармандони кулолгар ба мо омаданд ки то ин ки таҷрибаи якдигарро омӯзем. онҳо аз мо як чиз мегиранд, мо аз онҳо як чиз мегирем. ҳозир инҷинда се маҳбос ҳаминҷинда секин акун раҳба мосаем ин саршавиш то кулолгаринда ин кӯзаҳо шавадгар кошинкоринда ин плиткаҳо мешавад асосан. ин мисол ба ҳозир мана рангош ҳар хела баъд аз обжиг мана мисол ба ин хелак мебарад ялтас кира хумдонада пухтан басоне. ин пешаки дида наметонид да рангоҳая. ҳаминам худам сохтагиман ҳаминҷинда. на авомдагимонда ҳавоҳо гарм буд. ҳамаянда сохтагимо ина. аз ноҳияи Риштон омдагимон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон. ҳамин кулолгарӣ кати 20 сол боз мо машғулем. ҳозир мо Тоҷикистонга омдам шаҳри Хуҷандба омда қалъаи Хуҷандба кор кардем. асосан корамо ҳозир кошинпаз. кошинпази кати ҳозир машғул мо. ҳозир мо шаҳри Хуҷандба 20 нафар ҳамин шогирдомо ҳаст. уста шогирд анунашанда, уста шогирдga давом кардем. ҳамин шогирдҳо ёд досадем. ҳозир инда яким авлод шогирдам ҳаминҳо, ҳамин занакои ёд досаем. ҳозир студентҳоям мебиёд, ваҳо катиам гап накарамондагим, ваҳо сонига ҳафта мебиёд. ваҳоя документ короша туғри каранда кор, сони як омида кор кара, ваҳоям саҳар ҳашанда биёд, бегона то соат 5 кор карданишда корда, 1 соат 2 соат омда кор кара биравадгар коримо ёд намегирад. мул вақт талаб мекунад инда. практика бисёр шуданишда кор. ман дами кулолинда 25 сол 30 сол боз кор кардагӣ бошам. ман ҳоло худаме зур устоман, пута ман тангитаам наметонам, намедонамамда. ҳола ҳай, мисол як кор мекунед, вайбоим бирорда наметонед, як марта бирордагӣ боем. бетакрор коримо. ҳар якта хатотон, якта аз бӯи худатон навгаре. бабир бехато кор карда намешаду. бисёр мул рангҳоя ман ҳамин хато кор карда ҳавай рангҳоя бирордагиман. дар кори ранг не дигар ранг бирордаги. вай рангам хушрӯй. хатоам ба кор мебарад. ҳа, ба кор мебарад. монда хатокора худаш нест. ин ҳунарманд бештар ба сифати офаридаҳояш аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. ҳамин тариқ ӯ ба хотири беҳтарсозии сифат ва сирхаридор шудани кашин ва кӯзаҳо рӯи зарфҳоро на бо рангҳои оддӣ ки дигар кулолгарон истифода мебаранд омода мекунад, балки маҳсулотро бо маҳлули омодашуда суфта мекунад ва дар ҳарорати зарурӣ мепазад.
5 so'l shogirdchiligim man haqida. 5 so'l, 6 so'l shogirdchiligim. Dars olayman, o'zim mana 21 so'l bo'lsam, kulolgar bo'lsam, 6 so'l, 7 so'l men shogirdchilikda ishlagan. Lekin sekin hali ham ustonim, lekin kulolgarimda, qo'shin pazindayin rangi sehosh bisyor ina sekretosh. Hali yod bitagina emas, oxiracha hali ichki raftagina men ham raftini bitim. Nav chizib birardan berim, men tepa xudomonda kor kunum agar bu nav chizib birardan berim. Bu navgari in chizib bisyor است kulolgarim. Zehnishon tez mana misol bir tuhfa hay va omdini boboz mokati qati loy ko'rinda korkat va shkurka megoyim shkurkanda korkat hammash etap omsoz misol pechka borkarni yodladim. Hozir naqshin kor bag'izlash. Naqshin kori yodgiradgar sekin tayyor meshadi. Yoki 100% medonad nemeshadi. Dani koranda gashtamegirad korkara. ҳозир масалан донишҷӯёне ки дар институти ба номи бобиҷон ғафуров таҳсил мекунанд дар шӯъбаи масалан рассомию графикӣ, онҳо омада аз ҳамин устозот таҷриба омӯхта истодаанд, касб омӯхта истодаанд, тарзи тайёр намудани кошин, тарзи тайёр намудани чӣ мегӯянд кӯзаҳои сафолин, чӣ хел онро пухтан, чӣ хел онро рангубор кардан, ҳама инро омӯхта истодаанд. офаридаҳои ин кулолгар аслан маҳсулоти қадима аст ва барои қонеъ гардонидани талаби эстетикии мардум онҳоро ба шакли замонавӣ таҳия мекунаду аз нақшу нигорҳои гуногун истифода мебарад. дар ҳар як нақш маънои алоҳида наҳуфта аст. Obrum hay nom ishkamam ser tanam büt oilam tinch. Sekin to'palangan nemagardim. Hozir koronavirus payti shuda misol hamma jim ishda xonashanda sedr kirinish dakoru. Mo ta'sir ham keragish neda? Avval xonamonda shishdim. Ko'rmoy kasayim, hech degin seni boramo raftam megrad. Diga odam diga kas gita raftam megrad. Bekor nememone do yak ijodkarinton mebiot shabaka و نیمه شب هم خسته ایجاد میکنید. یک کسب طلا کسیده هوای کسب اشقواز شده انتون نکار. هوای کسب سونه شما از به شما خرسند نمی‌آورد. و مجبوری کلولو میکره که آدم علاجی نیست. مجبوری نکردن نکار. اشقواز بکردن نکار. اعلان گردیدن 3 ساله رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی قلب هنرمندان را باز هم دلگرم‌تر نمود، زیرا آفریده‌هایشان نه تنها در داخل کشور حتی بیرون از مرز تاجیکستان هم شهرت پیدا کردند.